Ассалому алайкум. Мо имрӯз хостем, ки рум-тур кунем. Кам-кам ҳам бошад, ҳамин хонаамро ба шумо нишон медиҳам. Ҳамин боғи мо мебошад. Дар ин ҷо кӯдакҳо сурат гирифта истоданд. Ани ҳавлии мо. Ҳавлии мо 6 сотиқ замин мебошад. Дар ин ҷо алаф мекунем, хай, гулҳои зебо дорад. Помидор, болгар, кам-камака, кабутӣ. Гулҳои савсанро дӯст медорам. Гирд ба гирди ҳавлӣ аз ҳамин гулҳо дорем. Ҳозир тобистон, ман ин гулҳоямон гул кардагӣ. Инҷо таги дарвоза кӯдакҳо бозӣ доранд. Аз дарвоза медароем ба веранда, ман ин верандаи мо. Баъд инҷа спальни, хони кӯдакҳо. Шифонерам, либосҳои кӯдакҳо дарунаш, телевизорошон. Инҷа хонаи мо, хонаи хоби мо. Либосҳои ману мардак, шифонер. Дар ин ҷо мешинем. Тоҷикистон, кишвари зебои мо, мулки шодӣ. Ҷо майдики кӯдакон суруд хонда истодем. Ҳозир ин духтарчаам нӯҳа тамом кард, писарам ҳафта тамом кард. Даҳуму ҳаштум хон шуда. И ванна. Стиральный машина дорад, баъд оина дораду термекс дорад ванна. Потолокаш мхе кабутак. Кӯдакҳо ҳарчи вақт мхе об карда оббозӣ мекунанд. Дар ин ҷо кухня, ҳоли шкафҳои пештара ремонт мекунем ман акнун оҳиста оҳиста. Холодильник. Дар кухня стол мондаги, ҳаминҷа хӯрок мехӯрем. Дар ин ҷо ҳамсинфо омадагӣ буданд, ҳамсинфои мардакам. Раҳмат, раҳмат. Писарчама дасташа ҳалол кардем, омадагӣ буданд табрик кунӣ. Кам даракак мондам. Инҷо веранда. Табрик аз мардак. Раҳмат. Хони зал, меҳмонхона. Се хона дорад хонаи мои: кухни, ванна, коридор. Тамом. Баъд танӯрхона дорам, танӯри заминӣ. Нон мепазем дар танӯр. Баъд оштон, оштончаҳо ҳаст. Ташаккур барои тамошоятон. Хушомадед ба канали мо.